салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Дӯстони азиз, хуш омадед ба канали таҷи хариду фурӯш. Дар навори имрӯза дӯстони азиз тракторҳои беҳтаринанд, запчаст, лишка, мотор, эми чизое ки ина дар рӯи экран десе дӯстони азиз, ин мёро ҳамаша мо баҳри шумо омода кардагем. Иншоалло пешкаш шумо мекунем. Ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. Дӯстони азиз, дар навори мо як дона лайка биҷиқед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед дӯстони азиз дар ватсап ма роӣ кунед. Иншоалло мо баҳри харидоро пешкаш мекунем. Худо нигаҳбонтон бошад дӯстони азиз. Курси имрӯза дар рӯи экран аз шумо амиқа хоҳиш видеоро то охир тамошо кунед. Як дона лайка фаромӯш накунед. Трактор бародаро қарор дорад дар ноҳияи Турсунзода. Намедонам бародаро ира шаҳри Турсунзода мегӯянд ё ноҳияи Турсунзода, ҳамеша нафаҳмидам. Неки трактор дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳамаш 100%, тилишкаш ҳам қатишай. Ина бародаро тилишка трактора хитон бинед. Нархша 75000 сомонӣ гуфтаист. Бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. Ай 75000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. Касоне ки конкретни харидор бошед ё нашуд ами трактори тилишкаш фаҳмидан мехоҳед, бародаро азиз, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Ина бародаро передок барои трактор қарор дорад дар ноҳияи Зафаробод. Ай Россия овардагия, корфармидагия мегӯянд. Намедонам ака ич барои чӣ трактора, барои киҷошай, ростига ман аниқша намедонам. Мегӯянд ҳамаш 100% ай гаранти қатъӣ. Нархаш 21000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. Касоне ки харидор бошед, бародаро азиз, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо. Ина бародаро трактор К701 қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. Дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Ҳамаш мега созай, хай краска праскаш паридагиай, хай трактори пешам тилишкашам дорад, чанд чизи гара дорад бародаро, присебам қатишай. Нархша 100000 сомонӣ гуфтаист. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. Ай 100000 сомонӣ. Ина бародаро бинеш хитон. Касони харидор бошед ё нашуда мефаҳмидан мехоҳед, бародаро азиз, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Трактор Мтз 80 соли баромадаш 2018 сол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. Мотор, коробка ҳамаш 100% мега. Ҳама ҷош аҷоиботай. Нархаш 245000 сомонӣ, конечно 245000 сомонӣ бошад. Трактор заначи нави хубай, бародаро азиз. Дар наздаш бо савдо карда мешавад мега. Ай 245000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. Ҳамагӣ 2040 соат гаштагӣ ай. Касоне харидор бошед, бародаро азиз, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Бародаро трактор 902 и тарияй алтаиш меган, чӣ меган бародаро, ҳами тарияй қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ҳамаш мега созай, конкретни ай. мақсад барои ягон ҷо дашкинӣ ва ягон кори қинида дар корай. Нархша 180000 сомонӣ гуфтагиай, бо гуфтааст ки савдо карда мешавад. Ина бародаро состояниша бинед, состояниш нави хубай гуфтагиай, навай. Нав набоша 180000 сомониш намега бародаро, навай. касони харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Ина бародаро запчаст мегуфте, ай гиҷо биёвем барои трактор. Ина мо баҳри шумо ёфтем запчастои трактор Т25. хай дига намучани миёра, ай Россия миёра бародаро. заказ мекунӣ, ай Россия роӣ мекуна. ҳами бародар дар ноҳия ҳами соҳиби ҳами заказ мекуна, дар шаҳри Истарафшан қарор дорад. ай 100 сомонӣ сар мешавад боло. ина касоне ки заказ кардани барои трактор запчаст, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо. Трактор бародаро қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. Трактор хай состояниша ина хитон бинед, краскаош паридагӣ хай карда мешавад мега, созай, кор мекунад. нархаш беҳад арзон ай 30000 сомониш мега, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. ай 30000 сомонӣ. касони харидор бошед ё нашуд ами трактор фаҳмидан мехоҳед, трактори корфармидагӣ ай бародаро, харидан мехоҳед ё нашуд ами трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо ай 8868 қатӣ занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ина бародаро трактор присебш қатӣ ай қарор дорад дар ноҳияи Данғара. аккумулятор надорад, неки айҷош заводид мешавад мега.
оборота заводид меша. Ами телакш мекни заводид меша бародаро. Ҳамаи маълумоташ ина дар ҳамин рӯи экран навистагия чӣ дорад чӣ надорад ҳамаш ҳамин болои экранда навистагия бародаро. Нархша 48000 сомонӣ гуфтагия бо гуфта савдо карда мешавад. 48000 сомонӣ. касони харидор бошед марҳамат бародарои азиз рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро дастрас кунед. трактор беларус намедунам бародаро 80 ҳамтариёй ба фирм трактори 80 қарор дорад дар ноҳияи Тоҷикобод. соли баромадаш 2020 солай трактор 100% мега бародаро. ягон камбудӣ надорад. нархаш 220000 сомониш гуфтааст бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед ё нашуд ами трактор фаҳмидан мехоҳед трактор беҳад навай бародаро. касони харидор бошед марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ина бародаро трактор 504 қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. илтимос мега беҳуда занг назанед. харидори аниқ бошад занг занад. бародаро ина гапша фаҳмидед. илтимос мега беҳуда зангам назанед ки ма кор дорам. касони конкретни харидор бошед марҳамат занг занед. нархаш 110000 сомонияй бо савдо карда мешавад. касони конкретни харидор бошед марҳамат бародарои азиз рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор Мтз 80 қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. бародаро трактор дар ҳолати хуби корӣ қарор дорад. ҳамаш 100%. фақат камака кӯҳна шидагия бародаро лекин 100% мега кор мекуна. ина дига маълумотош ҳамаш дар ҳамин рӯи экран навистагия коробка атлисния мега ҳамаш 100%. айҷош заводид мешавад. ягон камбудӣ надорад. нархаш 99000 сомониш мега бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед марҳамат бародарои азиз рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро дастрас кунед. трактор Мтз беларус 81 соли баромадаш бародаро навистагӣ нест бародаро бахшиш. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад дар шаҳри Истарафшан. нархша бародаро 170000 сомонӣ гуфтааст бо гуфтагия ки савдо карда мешавад. меарзад барои 170000 сомонӣ бародаро. трактора бинед навиша ҳамаш 100%. гарантиш қатъия гуфтагия. касони харидор бошед марҳамат бародарои азиз рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро дастрас кунед. трактор Мтз 80 қарор дорад дар ноҳияи Айнӣ. трактор дар ҳолати хуби корӣ қарор дорад мега бо чизил плукш ивазам мешавад бародаро ба портер ё ламбо ба ҳамин чизо қатъи алиш карда мешавад иваз карда. нархша 55000 сомонӣ гуфтагия бо гуфтааст ки савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед ё иваз кардан мехоҳед ба ҳамин мошинҳое ки ма гуфтам марҳамат бародаро азиз рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор беларус бародаро соли баромадаш 2014 солай. трактор дар ҳолати хуби корӣ қарор дорад. ҳамагӣ 573 соат корфармидагия 80 бародаро. Мтз 80 қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 217000 сомонӣ мега бародаро. 217000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. бештар маълумот ин ҳамаш дар ҳамин рӯи экран навистагия чӣ дора надора ҳамаш навистагия ба англисӣ навистагия бародаро бахшиш ҳамин тарои кардагия ба мора. касони харидор бошед ё нашуд ҳамин трактор фаҳмидан мехоҳед марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо. трактор Юмоз қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. срочно мефурушмуш мега присеб қатишай. присеб бо ин намедунам як номига дора ине плукшам қатишай. инами се чиз бародаро қатиш фурӯхта мешавад бо нархи арзон 40000 сомониш мега. тилишкашам қатишай ина хитом бинед 40000 сомониш мега конечно бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед нашуд ҳамин трактор фаҳмидан мехоҳед марҳамат бародарои азиз рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат. бародаро мотори фурӯшӣ барои Т75 барои трактор қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мотор дар ҳолати хуби корӣ қарор дорад. ҳамаш 100% мега гарантиш қатъӣ. ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 20000 сомониш гуфтааст ки бо савдо карда мешавад. 20000 сомонӣ ҳамаи чизаш 100%. хай корфармидагия бародаро. касони харидор бошед марҳамат бародаро азиз рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро дастрас кунед. ина бародаро трактори фурӯшӣ
қарор дорад дар ноҳияи 5 арзон мешава барои харидоро. мега бародаро трактор намедонам ака чӣ хеле састаниш созая ак нашод дига чизош ҳичи гуфтагӣ нест. гуфт ки ҳами касони харидор бошанд занг бизананд ҳамаи маълумотама худам мерасонам бародаро. трактора 26999 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед марҳамат бародаро аз рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ҳазор раҳмат бародарои азиз. худо нигаҳбон.